Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай шаби 24 ба 25 июн дар турнири UFC Fight Night варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов дуюм муҳорибаи худро мегузаронад ки рақиби ӯ варзигари сахт аз Полша Матеуш Ребецкий мешавад. Дар ин навор мо оиди бартарии варзигаро гап мезанем ва дар охири навор прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Шумо боша моро барои ин меҳнатҳоямон бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Лайк мондан вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои пешравии канали мо кӯмаке зиёд мекунад. Ташаккур барои дастгириҳоятон. Акнун биёед наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. оғоз мекунем аз Матеуш Ребецкий. Варзигари 30 сола аз Полша Матеуш Ребецкий қад 1 метр 70 сантиметр баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 килограмм. Рекорди касбӣ 17 ғалаба ва 1 бохт. ғалабаҳо 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. аз бохтҳо боша пас ӯ 1 бохт бо тариқи нокаут дорад. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмиден Матеуш ҷангвари ҳаматарафа сахт аст, чӣ дар замин боша, чӣ дар стойка, ки ин чизро ғалабаҳои ӯ тасдиқ мекунанд. 82% ғалабаҳои худро Ребецкий фавран ба даст овардааст. Матеуш карьераи касбии худро соли 2014 оғоз кардааст ва дар оғози карьерааш соли 2014 дар чорум муҳорибаи худ зидди Павел Киелг дар дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд ва ин ягона мағлубият дар карьераи Матеуш аст. аз ҳамон рӯз то ҳол дигар ягон кас Ребецкийро шикаст додагӣ нест. баъди мағлубият Матеуш карьераи худро дар ташкилоти Фен оғоз кард ва то соли 2022 ӯ дар ин ташкилот баромад карда рекорди худро 15-1 кард, ки ҳамин тариқ таваҷҷӯҳи роҳбарони UFC-ро ба худ ҷалб кард ва ба ӯ муҳориба дар Contender Series доданд. рӯзи 3 августи соли 2022 Матеуш Ребецкий дар турнири Dana White Contender Series дар октагон бо Родриго Лидио вохӯрд ва аллакай дар якум раунд Ребецкий рақиби худро бо тариқи сабмишн шикаст дода соҳиби шартнома бо UFC шуд. Матеуш ба монанди Лоиқ дар UFC як муҳориба гузарондааст ва ин муҳорибаи ӯ рӯзи 14 январи соли 2023 зидди Ник Виоре гузашт, ки бо қарори доваро ба фоидаи Ребецкий ба анҷом расид. Лоиқ ва Матеуш аз рӯи малакаҳо, аз рӯи сину сол, аз рӯи таҷриба ба якдигар хеле монанданд ва ҳар дуи онҳо барои ташкилоти UFC хеле шавқоваранд. аз ҳамин сабаб ин муҳориба барои ҳар дуи онҳо нақши калонро мебозад. ин муҳориба барои ҳар дуяшон дуюм муҳориба дар UFC мешавад. ҳар дуяшон дар дебюти худ дар UFC бо қарори доваро ғалаба ба даст оварданд, аммо роҳҳо ва сатҳи рақибони онҳо гуногун буданд. оиди Лоиқ мо аллакай чанд маротиба навор кардагем ва ҳамаи ҳамон чизҳоро такрор намекунем. барои ҳамин дӯстон мегузарем ба бартарии ин ду варзишгар. тарафҳои сахти Матеуш Ребецкий албатта ки ин гӯштин аст, аммо дар стойка низ ӯ хеле хатарнок аст ва зарбаҳои хеле вазнин дорад. ана тарафҳои сахти Лоиқ боша ин албатта ки стойка аст, аммо гӯштини Лоиқ низ хеле хуб аст ва ӯ ин чизро чанд маротиба дар муҳорибаҳои худ нишон дода буд. дар ин муҳориба бисёри мутахассисон Матеушро ғолиб мебинанд. ба ақидаи онҳо гӯштини Матеуш хеле сахт аст ва ӯ 14 ғалабаи пайдарҳам дорад, дар ҳоле ки Лоиқ 2 ғалабаи пайдарҳам дорад. аммо дӯстон, шахсан ман бо фикри ин мутахассисон розӣ нестам ва ҳозир ҳамаашро мефаҳмонам. бале, Ребецкий гӯштини сахт дорад, зарбаҳои вазнин дорад, аммо дар стойка Лоиқ аз ӯ дида сахттар аст. ана оиди гӯштин боша, пас Лоиқ дар охирон муҳорибаи худ зидди Эстебан Рибович 11 текдаун гузаронид ва рекорди нав дар UFC дар байни дебютантҳо гузошт. оиди 14 ғалабаи пайдарҳами Матеуш боша, пас боз Эстебан Рибовичро ба ёд меорем, ки ӯ ҷангвари бебох буда рекорди 11-0 дошт ва Лоиқ ӯро шикаст дода тавонист. аз ҳамин сабаб дӯстон, ман фикр мекунам ки Лоиқ дар ин муҳориба ғалаба ба даст меорад ва бисёриҳоро ҳайрон мекунад. прогнози мо дар ин муҳориба ғалабаи Лоиқ Раҷабов дар раундҳои охир бо тариқи нокаути техникӣ ё ин ки бо қарори доваро
дӯстон, ин прогноз мо барои ставка кардан нест. Ставка кардан ҳаром аст, ин чизро фаромӯш накунед. Прогнози мо танҳо барои маълумот додан аст. шумо боша метавонед бо прогнози мо розӣ бошед ва метавонед ки розӣ набошед. барои ҳамин прогнозҳои худро дар комментария нависед. ана ба худи Лоиқ Раҷабов боша. мо ғалабаи дурахшон асос бе осеб орзумандем. то боздид дӯстон хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм-канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипидшуда.